дар саҳифааш дар инстаграм бо нашри як видеои кӯтоҳ аз дохили ҳавопаймо хабар дод ки ҳавопаймои онҳо дучор як ҳолати фавқулода шудааст. дар видео дида мешавад ки ӯ ва овозхони дигари шинохтаи тоҷик зулайхо мамадшоева дар як қатор нишаст ва ҳарду ба рӯи niqоби нафаскашӣ доранд. аксари мусофирони ин ҳавопаймо тавре дар ин видеои 10 сониягӣ дида мешавад дар рӯ чунин niqоби нафаскашӣ доранд. ин niqобҳои нафаскаширо мусофирони ҳавопаймоҳо бояд дар ҳолати фавқулода ва хеле ҷиддӣ ба рӯ бикашанд ва бо он нафас бигиранд. маълум нест ки ин ҳавопаймои кадом ширкат буд ва дар кадом хатсар парвоз мекард, вале ҷонибек муродов дар зери видео навишт ки ҳамаш ба хубӣ паси сар шуд. худоҷон раҳмат барои зиндагии нав. ба тамоми пилотҳо ва экипаж низ раҳмат. ба мусофирон тамоман гап нест. ягон кас паника накард. зулайхо мамашоева низ баъди чанде бо нашри як аксаш аз дохили ҳавопаймо хабар дод ки онҳо сеҳату саломат фаромаданд ва ба хона расиданд. худоро шукр омадем зиндаву саломат ба хона, вале фикри кардам ман дигар нестам дар ин дунё. алҳамдулиллоҳ. илтимос парвоз накунед ба ҳеҷ ҷои хатарнок дар ин ҳавои сард. намедонам чаро ман як эҳсоси бад доштам пеш аз парвоз, мисле ки медонистам ҳамин ҳолатро. худоҷон шукр, навишта зулайхо мамадшоева. ӯ ҳамчунин ба ҷонибек муродов изҳори сипос кардааст ки дӯсти азиз раҳмат дар канорам будӣ. даъвотан аз мухлисон ва ҳамчунин овозхонҳои шинохтаи чун нигина амонқулова, валиҷон азизов, юлдуз турдӣ ва дар зери видеои гузоштаи ҷонибек муродов дуо карданд ки худо дар паноҳаш нигаҳ дорад.